ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломатиё хубай духтарако. Имрӯз ма шумода як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. Бовар кунед ҳамин қапастели билёи арзон доранд. Марҳамат биён бо айпеш бинен. Ма рақамашона дар рӯи экран мемонам. Касе дар корай метавонен нависен, доставка доранд. Бинен духтарако. Инами намуд дувойкои фасони хушрӯ ду одама курпа дорад. Диден курпаи тобистона сабукак 110 сомон. Дута навлучка дораву инам хе курпаи фасон дора. Ана ин модело боша я одама бошай 80 сомона. 80 сомонаш як навлучка дорада? Як навлучка. Ино бо простинам дорана. Ва бинен чихе хушрӯ нархош аҷоибод арзон 110 сомон. Мана ино бошад 80 сомон як одамаш. Иҷа бозори Корбонай тарафи Тилобозор байни 9-ум 10-ум дарвоза 4-ум қатория ҷидетски фурӯшо мешавад. Инҷа якта пастелни билёй ёки нависеншона мефаҳмонанд тона. Доставка доранд. Беҳад нархошон арзона. Инчунин дастархонам аста. Ҳамаи чи ҳастай. Полотенца дастархон ҳамаи чи ҳаст хулас. Ана баданаи пластелни билёи фасони дигашон ду одамоҳо ё чандан? Ино чанд сума буданд? 240 сомонои пахтои тоза хушрӯи тигрише 240 сомоно ҳози акса рафтестай 180 сомон пахтаи тоза. Ина нигоҳ кунед чихе бисёрай ваёш интихобош. Мана ҳамёшам ҳамаша 180 сомонай. 180 сомон 240 сомон ҳози 180 сомон най дер накунен. Ана ин моделошам ҳам хел мана 180 сомон. Интихоб хеле зиёда. Бо метавонед нависен, суратошам мепартоянд. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Мана ино качествои зури зуруш. Ана баъдан бо ҳастанам хе на матраснико. И чи дора навлучка до? Ду навлучка дораву на матрасникай. Ино нархошон ду одамаш чанд сомай? Ду одамаш на матрасника 90 сомонай. Як одамаш бошад 50 сомон. Бинед бо навлучка доранд. Беҳад нархои хубай. Ҳатман ина барои туҳфа карданам чихе хушрӯча комплект кардагӣ бинен. ҳам нархш арзону дастрас, ҳам худаш сифатшда гап нест духтарако. Марамат нархи ду одамаш 90 сомон, як одамаш 50 сомон. Хулас биёед бо айпеш хутон бинен. А ина ино чиянд? Иам на матрасника я? Иё чанд сомон? Ино 80 сомон бинен. Чихе фасонак аднатоне на матрасник кати навлучкоҳош ина расветкоҳош ҳастай. Сифатошон беҳтарин сифатай духтарако. Пушаймон намешавен. Ана ин навлучкоҳо тоқаянд? Чандиянд? Мана навлучкоҳо параш 15 сомон пахтагия. Мана бинед чихе интихоб зиёдай. Кадомаш дар корай бо метавонед хучондан нависен. Айна ваё гамазиё чанданд? 25 сомон навлучка кати простинш. Ино 25 сомон навлучка кати простинш. Ина бинен чихе бисёр айваеш интихобош навлучка простин. Беҳад фасонак. Инчунин намхе полотенцои ҳама намуда доранд размеро ҳамаш аста. Ира бинен духтарако. И ваётон ай чанд сума сар меша полотенцо? Полотенцо 10 сомон сар меша то 120 сомон. Полотенцо аз лицевое я 10 сума? Лицевое. Ана полотенцои лицевой аз 10 сомон сар мешавад то ванниша доре на? Ванниша моҳои Хитой, Покистон. И бори Хитой, Покистон ай сифатои беҳтарин хитон медонен ки чихе сифати хуб дора борои Покистон. Мана нигоҳ кунен. Интихоб хеле зиёдай. Бо барои маълумоти бештар рақамҳои ватсапшон ҳаст дар рӯи экран. Нависен бо пурра карда дар уҷа шумо метавонед ки маълумота пайдо кунен. Ана баъд ина ин комплектако ҳаста. Ино баъд оптовиам доранд духтаро, донаям доранд. Ҳозир мо шумода нархои донаша гуфтестем. Оптови ино боз ҳам арзонтарай. Ё чанд сомон? 8 сомон як пачкаша? 5 таш 8 сомон ина духтарако. Биёен ай пеш бинен нигоҳ кунед чихе бисёрай. Ҳама намуд моделакош ҳастай. Баъд дастархонои хушрӯ доранд. Дастархонатон чанд сомон? Дастархоно 8 сомон сар мешавад то 120 сомон. Духтаро дастархон ягон ҷо дидем ки 8 сомон боша. Лекин нуқтаи савдода ҳаст. Аз 8 сомон сар карда дар эҷа шумо дастархон меёбен то 120 сомона. Ина 120 сомона хе калонои хушрӯвояй. 320 та 120 сомона ира бинен.
چه فسون یک بار دیگر تکرار میکنیم اینجا بازار کاروانای طرفی تیلو بازار بین نهم و دهم دروازه چهارم قطار پدوال دخترکو دیدید که فروش میشوه برای معلومات بیشتر بخشنده میتوانید مراجعت کنین اینا چیه یه پاستل دوردم اینا چند سومن 100 سوم 100 سوم تماشابینا بینین پاستل نه بیلیو دادم با گلوش هسته دیگه گلوش های دیگر گلوش هسته دیگر اسویتکوش هسته 100 سومونه بهترین نرخ حتما اومده ای پیش بروشون که تشناس شوین باوری دارم معقولتان میشود چی برای سودا چی برای مثال خطان برای تحفه حتما همین نقطه سودا بیاین حاضر یادآور میشم که ما نرخ دانه ش گفته استیم اینا با آبتابش ارزانن این و یاده چیان یا پاکریوالای یا برنشون چون ناوچه اینا چند پلان یا 300 سوم اینا دخترکو پاکریوال کتی наулочкошон 4 та наулочка дора бори гуанжу чанд та расветка 300 сомон качествои беҳтаринаш хулас биёен бо айпеш хитон ҳатман иҷара бинен духтаро яке аз беҳтарин нуқтаи савдо аст ки нархҳои хуб дастрас дора ина ива яко чандан ина барои кӯдаку полотенцои хеле 25 сомон ва ира бинем 25 сомон будай ай халатакош чи 80 сомон ина халатош бошад ва ниё 80 сомон айна ино чи یا 80 сомон اینم 80 سومون 4 چیز داره 4 تا چی داره 80 سومون خلاص با همین نوار امروزه ما جنبست میشود تماشا بینا خیر سلامت باشین